Ассалому алайкум. Ман Хаджибаева Зарина, директор компании Федервик. Ба ҳама он касоне ки ин видеороликро тамошо кардистуданд, ба ҳама барори кор ва бурдбориҳоро хоҳонам. Имрӯза мавзӯи ролики мо, чӣ ки шумо аз видео фаҳмидед, ин новинки каталоги 9. Чӣ ки достед ин каталог аз 19 июн то 9 июл даҳом мекунад. Новинки ин каталог хело чизи шавқовар барои ман, чизи чӣ ки интересный буд, бинобар ҳамин ман онро аллакай харидорӣ кардам. Чӣ ки достед ин новинка ба он касоне ки ҳамин каталоги 9 регистратсия мешаванд ва бо нархи 225 сомон со скидкой харидорӣ мекунанд, онҳо ҳангоми дуюм маротиба харид кардан ин чизро бепул ҳангоми дуюм маротиба заказ карданашон ҳамроҳи заказашон метавонанд гиранд. Анакнун биёед онро дар каталог мебинем. Барои чӣ ман ин чизро харидорӣ кардам? Якум сабабе ки инро ман харидорӣ кардам, он касоне ки бачаи ёшдор ва ҷомаҳои онҳо бисёр вақт доғдор мебошад, ба фикри ман хулосаи маро нағз мефаҳманд. Умная стирка. Ман бисёр порошокро истифода мебарам, гапи росташ беғайр аз Фаберлик дигар порошокро ҳам истифода мебарам ва гуфта метавонам ки мешавад ки ҳангоми ҷома шустан ҷомаро мешӯӣ ва ҳангоми ки шушта тунук мекунӣ мешавад ҳамин хулоса ки как будто ҳам шудани обат партофтаю гирифтӣ хушк мекунӣ. Бинобар ҳамин бисёри вақт ман ҳаракат мекунам аз порошокҳои Фаберлик истифода барам. Сабабаш чӣ? Сабабаш он ки ранги ҷома гум намешавад ва дуюмаш ин ки ҳама вақт ҳангоми тунук кардан хулосаи 100% хурсанд мешавӣ ки ҷомаи то ҳақиқатан ба тоза, сабсафед, зебо ва ранги он дар ҳақиқат дигаргун нашудааст. Бинобар ҳамин ман инро харидорӣ кардам ва як олагиш ин ки дар ин ҷо порошок дар намуди пластина мебинем. Мана инро ман аллакай харидорӣ кардам. Мана ки бинед дар як упаковка 20 пластинка дорад, фосфор надорад, пластинка одушка надорад, яъни пластик и одушка узр надорад, открывается легко. Мана бинтон ман аллакай ҳангоми харидорӣ бо тезӣ айсаби он ки ба ман ин чиз хело интересный буд, ман онро даро кушодам. Мана бинед дар ин ҷо порошок чӣ гуна аст достон, дар ин ҷо камера мана нишон додааст. Ман ин намуд порошок ба ман ин чиз новинка. Ман якумин маротиба порошокро дар намуди пластинка дидистудам. Достед он чӣ гуна структураи хушрӯй дорад, как будто ин бой масалан зебо аст наментал ва инчунин набинед дар ин ҷо нависта шудааст эффективно устраняет загрязнение, яъне ҳамаи доғҳоро, ҳамаи чиркҳоро бо тезӣ мешӯяд ва тез ҳалшаванда аст. Даже оби хунук ба ҳангоми оби хунук шӯ карданатон ҷома шуданатон он метавонад чиркҳоро буравонад. ин ҳам барои аз ҳама хубтаринаш ин ки боз ин плюсе ки масалан барои он ман гирифтам, ин ҳам барои ҷомаҳои ранга ва ҷомаҳои сафед рост меояд. метавонед байнаш ба ваяш истифода баред. инчунин мешавад ки масалан ҷомаро мешӯӣ ва онро мегирӣ хуш мекунӣ ва он шахшӯ мешавад, бӯ масалан ҳангоми шудан хуш мекунӣ, бӯи як безеб меояд. ин чиз масалан бӯ надорад ва инчунин ҷомаро мулоим мекунад ва аз ҳама беҳтаринаш ин ки аз ҷома полностью 100% вай шушта мешавад, яъне дар ҷомаи шумо манамин маҳсулоти шӯянда боқӣ намемонад. биёед онро ба стиральни автомат чӣ ки гуфтагӣ ҳангоми ман ҷомаро пур карда мондам. мана чӣ ки достед ранга ва мепартоем. метавонед онро резака партоед, метавонед ҳам партоед. дарашро сахт мекунем ва режимро мемонем. Смешанные ткани мемонам, чунки дар ин ҷо ткани ҳар намуд ва градус 40 худаш меистад. Мана градус 40 1200 оборот ва интизор мешавем. анакнун ҳангоми ҷомаро гирифтан аз стиральни автомат албатта ман даҳоми роликро ба шумо нишон медиҳам. духтарҳо чӣ ки дидостед ҳангоми мана умная стирка порошокро ба ин автомат андохтан, чӣ ки достед ягон намуд кӯпук мағзоба баъзе касон пена мегӯяд, пена надорад, лекин чӣ ки аллакай аз рафти стирка маълум, аллакай матои мо рангаш хело зебо, аллакай тозашавии ҷома дида ба назар афтода истодааст. Баъд аз шустани постельни бельон бо воситаи стиральни машини автомат, бо воситаи порошоки Smart Home от Фаберлик, яъне умная стирка, чӣ ки достон ранги мато чӣ ки буд ҳамин тавр мондааст ва баъд аз шустани постельни бельон мана ягон намуди доғ дар мато мондагиш не. яъне баъд аз шустан ман боварӣ комил ҳосил кардам ки дар ҳақиқат ин стиральни порошок ҳама намуди доғро бо тезӣ мебуравонад ва бо зуддӣ ҳал мешавад, чунки дар барабан ягон намуди қисман пластини порошок мондагиш не. бинобар ин хело ин ба ман маъқул шуд ва ҳангоми шустани ҷома ягон намуди кӯпук ё ин ки чӣ ки мо мегӯем пена ҳосил шудагиш не, лекин мато тоза шуста шуд ва
ки чӯ ки мо медонем, агар стиральный порошок агар кӯпук накунад, ин барои хизмати стиральни автомати шумо хело нағз таъсир мерасонад, зеро ки кӯпук ба стиральни машина агар зиёд ҳосил кунад, зиёнаш ҳам ҳаст. Баъд чӯ ки дар инҷо дидосед, саём намуди барои чӣ ин маъқул шуд? Барои он ки ин намуди порошок ҳам барои матоъҳои ранга ва ҳам барои матоъҳои чӣ ки шумо дидосед, матоъҳои сафед ҳам мумкин аст. Бинобар ҳамин ин ба ман маъқул шуд. Ва асlan хело қулояш ҳамин мешавад ки что ин порошок аллакай ченоки худро дорад. Яъне ман ба мерни ложка масалан ё ки стакан гирифта ба барабан масалан рехтан лозим нест. Хело қулай, метавонед ҳамроҳ гиред агар шумо ба ягон роҳи дур равед, чунки хурд аст ва инчунин истифода барои он қулай аст. Бинобар ҳамин он касоне ки мехоҳанд ин стиральный порошок новинки каталоги муҳимро мехоҳанд гиранд, албатта ман ба онҳо ҳамин намуд порошокро метавонам чӣ ки мегӯяд рекомендовать кунам. Бинобар ҳамин агар ин видео чӣ ки ба шумо маъқул шуд, албатта ба ин видео лайк гузоред ва агар ин видео ба шумо инчунин фоидаовар буд, метавонед ба ин канал подписатсия шавед ва инчунин агар ягон намуд савол дошта бошед, метавонед дар комментария саволи худро нависед ва албатта ман ба шумо ҷавоб мегардонам. ё ки шумо мехоҳед дар аксия ва дар распродажаҳои Faberlic, компанияи Faberlic мехоҳед иштирок кунед ё харидорӣ кунед, ё ки соҳиби онлайн магазини худ гардед, метавонед ба ман ки дар поёни ин видео ссилки худро мегузорам, ба ман нависед, албатта ман ба шумо ёрӣ мерасонам. Бинобар ҳамин ба ҳама барори кор ва бурдбориҳоро хоҳонам.